тамоша бино, аки гудакора бинен. Охи чӣ хеле хушрӯ пӯшидиян. Як боракак либосашона бинен. Нархошон беҳтарин нарх. Сифатои оли. Маҳқуло чӣ? бале, аммо холаи ман Зариншоҳ шумода ҳамаи куртаи хуш овардааст. Костюм буруки фирмаи ҳар як хел фирма овардагӣ. Ҳама шумора интизор гарени интизор аст. Гарени интизортон будиян дар иҷа. Тамошо бино дидена нархои беҳтарин ина марамат. ҳатто ина духтарчаи Меликшоп, духтари фариштам омада иҷа харид кардастад. Бозори Корвон тарафи ана диде очай хича чедес кардида на тамошо бино мега Меликшоп да подписаться к ним. Зариншоп да подписаться к ним. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7 ва 8 дарвоза подвал нуқтаи савдои Зарин. Ира бинен. Афайн фама бачаша бинен. И ранги очаши зомби каша. ҳамаи мо дар инҷа интизора либоси шукони духтарона мардона даже либос ҳама намудша дорена арзона ба борои хола даже оригинал агар қиматам боша не ки ҳамаш борои оригинал борои хушрӯ дорем интизорем шумо аба касе ки омада натуна хола дастафка мекуна дастафка метонем када чихенас тамоша бино шуморо анам хе дусрияко интизоран ҳатман биёен тамоша бино то ҳол либосаи мактабӣ нахариден пас нуқтаи савдои Зарин биёен нигоҳ кунен охи чӣ хушрӯчая ира бинен охи ҳами қадар либосакои хушрӯ ҳам духтарона овардаган ҳам писарона ай ҳами синфи як сар карда то студентакора ҳаста то духтаракои калона ҳаст размер ана писаронашам ҳами хел марамат аз ами синфи як сар карда то директори мактаба иҷада шумо костюм бурукои фасони ҳам турки диден ҳамаи чӣ овардаган диден а тамоша бино нигоҳ кунен дӯстони азиз костюм бурукошона як буракак шумо бинен да чӣ хушрӯчай ҳам бори бишкекай ҳам бори туркияй галстукои фасон такпӯшо хулас ҳар он чизе ки дар корай дар нуқтаи савдои Зарин пайдо мекунен духтарона писарона дигар ролико да духтаронаша бисёртар нишон додагиён мана куртои мактабӣ бачагонаи отдельно дорем дидена аями чӣ хеле гуфтум синфи як сар карда то размери калона ҳастай марамат турецкий бори бишкек борои сифатои баланд мана марамат бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7 ва 8 дарвоза мешава подвал нуқтаи савдои Зарин ана қисма биненда ина такпӯшона скиву дигар чизакошона бинен охи чихе буракои хушрӯван мана ёра бинен ам костюм бурукна ай чанд сум сар мешава ина ай 350 сум багоза Милано нигоҳ кунен ина бинен калибер ҳамаи ҳамиё фирмениан саман ягонташон простой нестай ё вай намешаванд чӣ меган сирхча намешаванд ҳангоми шустан ранг нестанд тамошо бино беҳад сифатҳои хуб доштай марамат гарантияшкати як боракак биёен бохтон бинен риментошам ҳастай галстукошам аст хулас куртои сафеди ҷудогонаям ҳастай дар кортон боша нависен расмошам мепартоян интихоб кунен дастафкатон мекунанд ё ки набиёен ба ҳазур бинен чӣ қадар ҷои зебояй ба ҳазур кӯдакотон да пӯшонен бинен харидорӣ кунен анамин намуд французки девои кора ҳами мепирсанд бовар кунен ина ай бозори Корвон ёфтум то надухтаракон навор гирифтестам дар кортон боша ина расветкошкати омадагиай размерош ҳастай ино бо ҳамаш бо хеле вай доранда плечатки барин гипюр доран беҳад хушрӯча меиста марамад ина хоҳишмандо нархш чанд сомон 450 сомон мана дига цвечам ҳастай хушрӯи бад бидай тамошо бино ина марамад ягон ҷо рафтаанда беҳтарин вариант ай 42 то 50 размер бидай ана сафедчам ҳастай чӣ хеле гуфтем иҷай хе разрезик омадаги аю ай тагиш гипюр мебиёя рукава дора мана модели новинка имсол ҳози ами тренд чидаги ай нуқтаи савдои Зарин даем тамошо бино успед кунен биёен баъд нигоҳ кунен да ана мин ҳамқа хушрӯ барои мактабам аҷоибот двойкачай ай ина студентодам хушрӯ дига цветошам ҳастай нархаш чандай ино нархшон 380 сомон аст сета расветка дора бинем 380 сомон ай як борак биненда 450 будан 380 сомон кардаган ира студентодам фасонакай мисол ана баъд талабои синфои болоиам гирам хушрӯчай ай ё чанд пулан ина бибинен ино 350 сомония 350 сомон тамоша бино нуқтаи савдои Зарин даем инами борои новинкашон ай бисёр президент ки кай бори нав мебиёранд ина маърама духтарако ҳамаш боракои фасон барои шумо
агар дар набуро чизера надиден нафаҳмиден нависен расмоша мепартоян интихоб кунен дастафкатон мекунан шумо ку як бурак нависен шуна ине мира ку да модел сурача партоян я бор охир бинен да пушидагай чихо хушурувай диден 600 буд ҳозир дар ино акция шидагай 450 сомон бозори корвон байни 7-8 дарвоза подвал нулевой қатор зарин резкий стиль анам хел кофточкой фасон омадагай хебеая материалаш марҳамат нуқтаи савдои заринда новинка бисёрай биён ина харидорӣ кунен нархошон чанд мияд 120-140 ина дидана тамошо бино 120-140 ино ҳичи намешаванд сифатҳои хуб мана ҳозир духтарако ҳамая мегирифтестиян мана марама дар кортон бошад дархост кунен дастафкатон мекунанд ё ки биёин ина пушонен бинен баъд харидорӣ кунен бозори корвон тарафи тилобозор байни 7-8 дарвоза подвал нулевой қатор зарин плакачон аст ба осонӣ меёбен шуна ина якам хушроа парадник дурак мана нигоҳ кунен духтаракот турецкий стил манаи тедишам фасон хулас нархошо надиден чихе нархои дастрасай нархои хубай баъд ҷадабо нигоҳ кунен да хеле войкачо ҳаста чанд намуди дигана бручнио ҳаст хулоса арзон аз 250 сомон сар мешавад то 300-320 қимат чихе наз дидена акция рафтестай костюм брукода тамошо бино ина метавонен биёен аз наздик бинен харидорӣ кунен доки нависен шуна дастафкатон мекунанд духтарако нигоҳ кунен дар нуқтаи савдои зарин аз лентичка сар карда то бантику такпушу калготикиву ҳама чи омадагай баъд инчунин анами хел сарафанчикои фасони даяи хушручая сарафанчикаш кофточка 100 сомона вайш сарафанаш хушручая духтарако размерош чихе бошаира то синфи 4 размер астай 100 сомон марама дар кортон боша нависен қаласинаву калготикиву мана диден аз инои мастай нархошон чӣ хелиян ай 15 сомон сар мешавад то 30 сомона марама дуспет кунен тамом нашида омада харидорӣ кунен бозори корвон тарафи тилобозор байни 7-8 дарвоза марамат подвал нулевой қатор ина баъд барои синфҳои болоӣ тамошо бино юбочкаи карандаш омадагиай прямой полоска хушрӯ будай некем дидена духтарако кофточкаошон аз 50 сомон сар мешавад то 140 сомона марамат успет кунен биёен бинен харидорӣ кунен чӣ хеле гуфтум не ки агар натонистен омада инами нависен дар авака хучон бурдаш мода расонан доставка ҳам дохили тоҷикистон даяй ҳам ба дигар шаҳрҳои русия марамат интихоб кунен ина юбкора дидена ҳам прямой ҳастай ҳам карандаш ҳастай ҳам не раскрушениё ҳастай хулоса ина бо русалкаошам омада будай диден юбкао нархошон ай чандай 100 сомон 90 сомонам хеле айдан то 120 сомон қимат марамат дар кортон боша бори бишкек сифатҳои беҳтарин омада аз нуқтаи савдои зарин харидорӣ кунен иҷа давози бо дигар моделошам ҳаст тамошо бино ина барои мисол гимназияу лицео сери цветоям меёбен иҷада мана биненда чихе фасончаяй интихоб кунен дар авакак шумода бурда ана духтарако нигоҳ кунен ман шумодай чӣ ёфтум моделҳои имрӯзаи мода ина нигоҳ кунед сарафонои фасонак барои духтарако баъд инчунин костюму брукои хушрӯ барои писарако ҳастай дар нуқтаи савдои зарин иҷода ҳамами аз синфи як сар карда то муаллимаҳора то донишу духтаракора размер меёба на духтарона писаронашам ҳами хелая номедорен апаҷони ма фирмои костюми брук ҳамашон оригиналай фирмаи багоза ҳай ози бо якта костюм брукора меравем ана авай сарафанчик бо шамоли турция апаҷон мода расветка дора свет сарафанчикошо нигоҳ кунен турецки мана марҳамат сери дора тёмна сини сиё хулас чанд моделиш ҳаст ҳозир ман шумода нишон метиҳам иҷа нуқтаи савдои заринай тамошо бино ина марҳамат либосҳои мактаби овардиан костюмча дора чихе необычный хушруча апаҷоно 300 сомони мана марҳамат духтарако хели вай дора бинен ранги фатачавори хели подклад дора хушрӯ места кудака мана турецки анам хел сарафан дар кортон бошад чанд моделакои нав нуқтаи савдои зарин биёен ҳатман биёен харидорӣ кунен а костюм брук чанд сумай костюми брукомон ай 300 сомон сар мешавад то 400-450 нависонан ман отдельно расмоша равон мекунам тройка ҳастай двоечка ҳастай ҳамаша расмоша дорам дидена тамошо бино костюм брук ай 300 сомон сар мешава ту ваяй
сифатои зур ана сарафанчико турецкиёи оригинал 250 сомон марамад то синфи чанда дорӣ Турция апаҷон Аҳа. сарафанчи И 300 сомон сарафанчико ай 100 сомон сар мешавад А, то 100 синфи сомон 11 ям ро дошт дорем. кардидем тамошобино Ина бубинен я хеле то синфи 11 ҳастай размер марамад турецки дар кораи бишкек дар кораи ҳатман нуқтаи савдои зарин биёем 100 сомониян. кати бурукус кати бурукус шучан 100 тамошобино сомон. ина Чанд бинен гул дорам? беҳад фасон бозори корвон тарафи тило бозор байни 7-ум 8-ум дарвоза подвал нолевой қатор нуқтаи савдои зарин широки риадаe ба осонӣ пайдошон мекунен марамад биёем анаи хел сарафанчикои размерои калон омадаи тамошобино нигоҳ кунед бурукошон катям беҳадам хушрӯ то синфи 11 ра ҳаста размер нигоҳ кунед ласа худаш холи бебрюкай 150 сомон ане боша кати брюкшай сери свет кати и свет ёшам 150 сомон брюк дорам то размери 48-52 ҳастай то 52 размер будай дидена тамошобино ина марҳамат ино чанд пулан ёр 140 сомониян ине тройкаи қатиш свитрича дора 170 сомонай и боша агар ине баргиш боша 140 сомон брюкш кати ина тамошобино нархора дидена чихе нархои хубай ва чихе дидаистен сифатои беҳтарин бо биёен аз наздик як маротиба бинен баъд харидорӣ кунен агар омада натонен нависен шуна дастафкатон мекунанд нуқтаи савдои зарина иҷа ина нигоҳ куненда кофтичкои ба шмерка буда иҷада то 120 килогара яъне муаллимаҳоям биёен ина протоколни стило беҳад бисёр омадагиай аз чанд сум то чанд сумай нархош кофтичкои калонмон ай 90 сомон сар мешавад то 180 сомон протоколниёмонаям башмерко ё то 120 сомон 140 сомон ина дидена тамошобино бозори корвон тарафи тилобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза подвал нолевой қатор зарин пакачон ҳастай баъд нигоҳ куненда анаи хедвойко омадаи ҳамиқа хушрӯ ё чанд пул бошанд студент чизки барои талабои мактабам назай нархошон 300 сомони жикет қати юбкаш дар ҳақиқат ҳам хушрӯ материалшонам фасон тамошобина 300 сомон инами двойкаи фасонак размеро чӣ хелай размери то 52 то 52 ра ҳаста ина муаллимаҳои ина харобакам метавонанд ки омада харидорӣ кунанд касе омада наметавона тамошобино нависен рақамашон аст нависен дар равакак шумода бурдахчон мерасонанд ярмаркаи мактабӣ дар нуқтаи савдои зарин оғоз шуд тамошобино успед кунен нигоҳ кунен чӣ хеле босакои фасон овардагианд ина барои фарзандотон омада харидорӣ кунен ҳам духтарона ҳам писаронаш ҳастай вой качара хушрӯгиша биненухе костюмчикдор бисёриё мепурсидам ина марамат сифати беҳтарин бо медонен дига моделоям аста бишкекай апаҷони качески мебораем бори бишкекай мана размерош чӣ хелай размеракои ино то синфои 5-6 ҳастад ай синфи як аз синфи як то синфи 5-6 размер меёбен чанд сумаям пӯшидагиш 220 дастгинаш 120 хеназ нигоҳ кунен тамошобино 220 сомон ай костюмчадор юбкаш кати анаи сарафанчик бурукуш бошад чанд сумай 120 сомон вай иқахушро ва кофтичкошонам и сарафан чанда иқахушучай кати брюкшай 100 сомон ина 100 сомон кати бурукшай баъд ваёшон кофтичкошон аз 50 сомон сар мешава духтаро то 120 сомон кофтичкошонам аҳамиятиенда чихе необычный хушрӯ бори бишкек тамошобино нуқтаи савдои зарин дар бозори корвонаи марамат биёен тарафи тило бозор байни 7-ум 8-ум дарвоза подвал нолевой қатор ҳозиянам хеле гулдораку бабучка мода шидагай ина сарафанчикошам омадай сарафанчик чандай шуака 130 сомона подростковый размер дора калониш 150 сомона синфои дидена то синфи 11 растай брукшкачая дар ҳақиқат ҳам кофтичкора бинани қафасончаяй кофтичко аз ами 50 сомон то 100 чанд сума кофтичко то 140 сомон ай синфои 11 ай кудако то 20 сомон ай 120 сомон дидена нархои беҳтарин духтарако ҳатман биёен барои фарзандотон харидорӣ кунен омада наметонен рақамошон ҳаст дар экран нависен дастафкатон мекунанд марамат ва иёра бинени хохушручаяй и чанда иқа кофтичко фасонае 100 сомона кофтичкошон 90 сомонияй и сарафанчик боша қай хушручаяй тамошобино нигоҳ кунен анам хел безрукавкои новинка омадагиай як бора как биёен ай пеш нишон кисем корейский стил иқа расветкои фасонай
вай духтаракоиро бинен медонен дар сентябр мепушам. аллакай сезони ҳамино мебиёяд 2 ҳафта пас 3 ҳафта пас сентябр мековен тамошо бино мана барои мактаб ино медонен катушки намезана ангурка дора дохилиш да моли гуанҷу беҳтарин сифат ина пешакш шуда шавакшам ҳастай пешмаҳкамам ҳастай расветкоша диден духтаро нархоша чихе боша чихе нарх тамошо бино бинен 90 сомон айна марамад 120 сомон буд 90 сомон штагай костюмошам хушрӯ ё чанд пул бошам Костюмчо катушки наметиан гарантия доранд. Иноро 120 метиан. 120 сомон то синфи 5-6 размер ҳаста 120 сомони марамад ҳамаи ҳамин новинко дар нуқтаи савдои зарин омадагиай успед кунен тамом нашуда омада харидорӣ кунен ё ки дархост кунен дар авакак барои фарзандаи шумо равон мекунанд ино бо брук доранд чанд сомон тарафан 100 сомон бозори корвон тарафи тилобозор байни 7-8 дарвоза нолевой қатор зарин плакачон аст ба осонӣ пайдошон мекунем 120 сомон брукшкатия духтаро мана марамад баданеха юбочко ҳаст кофточка юбка ина нигоҳ кунен вайш диденад юбкачиоша диден 90 сомончика хушучай хулоса тамошо бино рақамошон ҳаст нависен доставкатон мекунанд ана баъд инаи чихе хушрӯвай вая турецкио 300 сомонай тамошо бино мана марама дар кортон бошад необычно намхе сарафанчику либосои мактабии фасон пас нуқтаи савдои зарин биёен параш 20 сомон параш 40 сомон голои живой дорад турецки шамастай 20 сомон 40 сомон тамошо бино ҳам вайшастай турецки ҳам хитой марамад биёен ё нависен доставкатон кунанд